ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. айни замон дар 46 микрорайон дар рӯ ба рӯи МБТ қарор дорем. дар ин ҷо чораҳаи 46 микрорайон аст дӯстони азиз. ба тарафи рост равем мардум мешавад, агар ростаки равем бозори Саховат ва дар ин ҷо маркази савдои Содот. ба тарафи чап равем мости 46 микрорайон ва колхози Россия мешавад дӯстони азиз. ва аз ин тараф роҳ ба сӯи диагностика Султони Кабир беморхонаи Истиқлол. минтақаи беҳтарин аст дӯстони азиз ва хонаи имрӯзаамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. дар ман ҳамин дом ҳозир пеш мекунем. ман ҳамин мебошад дӯстони азиз. сеюм ошона. марҳамат, бисёр бад гап намезанем, рафтем. дар он ҷо Содот ва чораҳа дӯстони азиз ва ман ҳамин бинои истиқоматӣ мебошад. хонаи имрӯзаамон дар сеюм ошона ҷойгир аст. ман ҳамин трезаҳош аст дӯстони азиз. ҳам аз ин тараф треза дорад, ҳам аз он тараф. ва ман ҳамин плашадка. шурӯъ мекунем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага дар сеюм ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат мебошад. бинои панелли. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар он ҷо аллакай ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона яъне кухнӣ ва балкон мешавад дӯстони азиз. тамошобинони гиромӣ, боз як чизро хотиррасонтон мекунем ки таъмири хона нав мебошад. баъд аз таъмир олло ҳеҷ кас некардагӣ нест. марҳамат, аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра чӣ хеле ки мебинед таъмир нав аст. кондитсионер ҳаст, батарея отоплени часпондагӣ. ва инҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. инҷо двори хона мебошад. чӣ хеле ки мебинед боғчаи кӯдакона ҳаст. мактаб ҳам дар наздикиш мебошад дӯстони азиз. дар он ҷо гимназия 74 аст. боз як мактаби дигар аст. бозорчаи 46 дар наздикӣ. бозорчаи Саховат аз он тараф. бо транспортам умуман мушкил нест. хулас минтақаи бениҳоят хуб аст. ва инҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона таъмири зебо дорад. ва дар сеюм ҳуҷра махсус дар ин ҷо боз ҷои холӣ ҳаст. метавонед ягон шкаф купе кунед ё ин ки курпачаотон намонед. ҳоҷатхона. ва дар ин ҷо ҳамон. хона албатта ки бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст дӯстони азиз. ва дар ин ҷо ҷои кухнӣ мебошад ва аз ин тараф балкон аст. марҳамат. дар ҳама хонаҳо батарея отоплени часпондагӣ. инҷо балкони хона. ва дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед бино назди раҳи калонда. дар он ҷо аллакай чораҳаи 46 микрорайон мешавад. ва аз ин ҷо рост роҳ ба сӯи диагностика ва Султони Кабир беморхонаи Истиқлол. минтақаи беҳтарин аст. нархи хона бошад $60,000. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15
танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.